Ина бозори Уяли съёмкара сар буда. Акай чанд сум шид? Чанд шид? 1300 сум бачаш. Бачаш қати 1300 буда. 1300 бачаш. Ё YouTube барои YouTube. Ин така чанд шид ака? Ина 900 буда. Такаи калон 900. Чанди шид акаи? Чанд шид? 2.7 тестам. 2.7 буда. Кучқари фарбе буда лекин. Чӣ хеле не? Нағзен созе. Чанди шиди ё? Ҳа? 700 1000. 700 1000. Ина такаи калон калон буда, арзон буда. Ина иш 1000 буда. Буғуз буда. Ба меҳр нигоҳ кар, я сухан. Ҳамин чӣ наёфта будум, гирифтум 350. Чанд шид акаи? Бепул ай, бепул. Не, не, нархша гап занем барои барои YouTube да интернет. Гап занен охи? Чанда ёқ нархша я гап занем? Ёқ. Ина 800 буда. Иранский буда. Чанди шиди ё? Иш 500. 500. Ина. Иш 800. Ина иш 800 буда. Ина исунгиш. Иш чанд сум? 800. Ина 800 бу. Ина. Хушқари калон калон буда. 500, 800 ҳамқа буда. Акнун мурғ бозор будурем ку. بیا که من ابزار با اوچا بچا. چند سومه اوچا بچا؟ اوچا بچا که 850 سوم. اینا 850 اوچا بچا بوده. اینا بچا بیاین بگیرین ارزان شده. اینا برا بگو. اینا ایو چنده؟ ای برا اکای 11. اینا 11 بوده. اینا دادارم همیش همجا سودا کده است. اینا بیاین سودا کنیم بگیرین ارزان شده مالا. اینا گوسپاندی فروه فروه بوده. جای میشه چند میشه؟ جای میشه که دهنی خریدار اکا. خریدار چیزی بگو اکا. اینا مایلش دادار؟ مایل. Уяли Сити. Мурғо чанди шид ака? Айкия чанди шид додар? Чанде ёқ я нархша гапсан? Ҳа? 80 75 6 55. 70 55 65 буда я? Ина бачаҳо мурғо калон калон барои YouTube да додар мебини оли. Уяли Сити мегини мебарая. Ин хурузо чанди шид? 70 гуфтастам. Ина 70 буда. Калон калон ина 70. Ҷой мешидаги чанд мешава? 60 мешава. Ина 60 буда. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Нағзин созе нака? Хубе нака? Ҳа бола. Ина бачаҳо. И чанди шид афа? Акия ашма? Чандия? Чӣ ба бикушу? Ягон чӣ мекуна? Барои бачаҳо охи. Одами худмонем. Саркор нестам. Чанди шид додар? Ё? 55 сима ҷой мешидаги чанда? 55 65 сима 55. 55 сима? Э қантавза. Иш 50 сум. Майли. 150. 150. Оҳ, бача ина дакам буда 100. Чанд гуфти 100? 150. Ина 140 мешида. О, Уяли Сити бинавис меброяд. ин чӯҷаҳо чандӣ боша? 25 чӯҷаҳо буда. Ё чӣ? Ё 40 сими. Ина ё 40 сими буда. Харгӯш чанди шид ака? Заргӯш дорам ай 30 сума то 150 сума. Иш чанд сума ҳамин? 150. 150. Ё 30 сума я? Ё 30 сум 35. Ай шумо чанда ака? Баран ака 150 сум. Блогери ака. О, ака. О, яли сити бинависем меброй ай. Ё чанд сума? Як 100 сум, 150 сум, 80 сум. 100 сум, 150 будай бачо. Е акай хурӯзо чанди ши? Ина 80 буда. Калон калон, калон калон буда. И дакан айка чанд сума ака? 300 буд савда мешид. Дакани фарбе буда. Ака барои ютубда нул надорам ки, нул надорам. Ака дакан чанд шид дакан? Дакан чанд сум шид? 350 буда дакан. 350. Дакан чанд сум шид? Ҷура? 130 савдо дорад 100 сум. Ина иш 100 сум дай дакан. Ина яша 130 буда. Ина дакани зур зур буромада гай бозорда бачо мегирем. 30 сум мегирам, се мон мена 30 сум мефурӯхта. Ина акнун бозори гов медроем ҳозир. Ина гӯспондо. Қанча болда инам бол? Чанд сума? 1300 буда. Чанд шид ака и? Чанд шид? Ина се буда, боз савда мешава мега. Ина арзон шида гов. Ина иш 32 буда буққа. Буққаи фарбе 3200 сум. Чанд шид ака и? Ина якиним буда. Монда алер музор ҷуна. Арзон шуда гов. Чанд шид ака и? Ина 28 буда. Бачаҳо сума роя кинем бигирем. Хола ҷон ин буққа чанд сум шид? Ин барои ютуб холаҷон, уяли сити блогер. 58. Ина ай холам буда. Бачаҳо ина бигирен. Ё ютубда мепартофта сразу мегирад, а? У бозорам ду бозор пеш съёмка кардам, партофта будум, мол намонда буд. Мегира бачаҳо, да бачаҳо. Майла. Не, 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 не. Чанд сум шид ака буққа? 6.5? Ина буққаи фарбе буда, 6.5 буда. Бачаҳо сума роҳӣ кинем бигирем. Баҳор омада иста. Или зотиёрам бигирем. Буққаи сартовай. Чанд сум шид ака? 5.5 будай бачаҳо. Ина баҳор омада истай бигирен. Арзон шида буқаҳо. Буқаи калон калон буда. Ай Россия тамошо мекуна бачаҳо. Ё бачаҳо ҳамиёро бибина сум роҳӣ мекуна мегира охир. Я хелешта чӣ мекунам? Э мега да. Созай ку охир. Ака чанд сум шиди буқа? Ина 9000 буда, буқаи фарбе буда, лекин баёвой буда бачаҳо. Ина арзон шидаги ай. Сума роҳӣ кинен, ина бигирен. Ака чанд сум шиди буқа? Ина 11000 буда, буқаи фарбе буда. Ина чанд сум шид акаи буқа? Ина 14 буда бачаҳо. Ина буқаи калон буда. Ина сума роҳӣ кине муомилаш дора мега. Буқаи зур буда лекин. Ака буқаҳо чанди шид? Ина 5000 буда бо муомила дошта. Чанд сум шид ака буқа? Ина 72 буда. 7200 сум. Бо муомила дошта, буқаи калон буда. Чанд сум шид ака буқа? Ина 7000 буда, ина буқаи акама. Ина биёен, ина бигирен. Сума роҳӣ кине. Ина Уяли Сити ай, бозори Уяли. Чанд шид буқаҳо ҷура? Ина 6.5 буда, боз савдо мешида. Ина бачаҳо, сума роҳӣ кине, ина биёем бигирем. Бозори Уяли ай. Ина. Чанд шиди буқа ака? Ина 8000 буда, муомила дошта, буқаи фарбе буда. Ина буқо. Ака и гов чанд шид? Гов. Ина 6.5 буда и гов. Гови калон 6.5 буда. Шир метия ина. Ака и гов чанд сум шид? Чанд шид ака? 5 нест, 4000 савдо. Ина 4000 буда бачаҳо, биёен ина бигирен. Сума роҳӣ кинен. Ина кодам через кодам боша мешавад. Ана. Кодам мешавад. Гова буқо арзон шидагай бачаҳо, биёен бигирен. Ина. Пула ҷамъ накун, расизи ғалтида содай бу. Ина баҳор омадаста, ина. Баҳор омада. Гова арзон шидагай, буқо арзон шидагай. Чанд шид ҷораи? Ина 11 буда, гусолаш қатӣ. Ина гови фарбе буда. Чанд шид акаи? Ина 3.5 буда бачаҳо, сума роҳӣ кине. 3.5. Ина бачаҳо. Бо муомила дора. Ина бо муомила дошта. Сума роҳӣ кинем бигирем, баҳор омада иста. Канал чия? Уяли Сити. Ака, эй ака, бачаҳои ғариб да чӣ гуфтанӣ? Бачаҳои ғариб да? Биё ба гов бигирам. Ина. Пул кор кунан, а? Пул кор кунан ба биё гов. Ина. Лайк бизанед, лайк. Не, ё. Лайк, лайк. Аҳа, ши. Чанд шид акаи? Чанд 8000. 8000 ҷой мешида ҳамин бачаҳо бигиранд. Ҷой мешида 8000. Ина 8000 буда муомила дошта. Ёш буда и гов. Гови зур буда. Нав зоидагия ина бачаҳо сума роҳӣ кинен бигирен. Шири зур метия. Ина. Ҳашт ҳашт буда. Не, нагирем. Ҳамин рӯз яли сити. Чанд шид? Ака чанд шид? Майл чанд шид? 8.5 не, 7.5 ҳазор. Ина 7.5 ҳазор буда. Гави фарбе буда. Акам 63 кадаста. Ина бачаҳо сума роҳӣ кинем бигирем. Баҳор омада истеъмоло ҳозир арзон аст. Ина 7.5 айкубеш. Ина. Ey гов чанд шид? Гов чанд шид ака? О, блогер ака. Яли сити бигӯем меброя. 7000 муомила дора. Ина 7000 буда муомила дошта. Ака, биё ба. Я паҷа. Ина гово. Чанд шид акаи? 5000. Ина 5000 буда, гови калон буда. Чанд шид акаи? Ина 7.5 буда, савдо мекунем мега. Гови калона гусалаш қатъия арзон шидага. Ина акама. Ини гови сур буда, баёи ҳозир мепурсем чанд сума. Ака, и чанд сум шид гов? Ина 16000 гусалаш қатъи буда. Ина акама. Ина. Сур буда. Нест, шид, шид. Меша, меша. О, Уяли Сити канал о номдор. Чанд сим шид акаи гов гусалаш қатӣ? Чанд сум? 8000. Ина 8000 буда. Бо муомила дошта. Ина бачаҳо сума роҳӣ кинем бигирем. Ассалому алайкум бачаҳои ғарибо, бачаи хола. Ина съёмкара кардем. Ина диде нархи навора и бозори Уяли буд. Обуна шавен, лайка бизанен. Боз съёмкаи навро мебарорам. Майлиш хайр.